ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. имрӯз 10 августи соли 2024 ва бо шумо чун ҳар вақта ман Шаҳром ва дар имрӯза навормон 6 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. ду хонага дар тарафи Саховат 64 микрорайони шаҳри Душанбе, бинои фурӯшӣ ки дар он ҷо ҳам 6 хона ҳаст, ҳам 6 та гараж, нуқтаи таъмири воситаҳои нақлиётӣ ва инчунин квартираҳои фурӯшӣ бо нархҳои дастрас ки тариқи кредит ҳам харидоришон карда мешавад. 30% пешпардохт мекунед, боқӣ мондаша ҳар моҳ кам-кам супорида мегиред. Ин гуна хонаҳоям дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд ва ба ғайр аз ин боз дигар хонаҳои фурӯшии хуб дар ҳамин рӯза навормон ҳаст. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуба аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон албатта ки обуна шавед, то ки аз навроҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем хонаҳоя якта ва якта нишон медиҳем. якум сар мекунем аз квартираҳои фурӯшӣ бо нархҳои дастрас ва кредит дар ноҳияи Рӯдакӣ. Бо диққат гӯш кунед дӯстони азиз, ҳамаашро мефаҳмонед. айни замон сохтмони бино рафта истод аз дӯстони азиз. Бино аз 14 ошона иборат мешавад. Айни замон дар 3 ошона сохтмонаш қарор дорад. дар ҳама ошонаҳо хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд дӯстони азиз, бо масоҳатҳои 48, 50 ва 66 метри квадрати дӯстони азиз. нархҳояш чӣ гуна мебошад? аз якум то шашум ошона нархи 1 метри квадрати $400, аз ҳафтум то даҳум ошона $380 ва аз даҳум ошона боло, яъне 11, 12, 13, 14 $350 сари 1 метри квадрати. оиди кредит дӯстони азиз, соҳиби бино менависад аксия то моҳи сентябр, пешпардохт 30%, боқӣ мондаша ҳар моҳ месупоранд дӯстони азиз. яъне аксия ҳаст то моҳи сентябр, кадоме ки харидорӣ мекунад имконияти хоная тариқи кредит харидан дорад дӯстони азиз. 30% пули хоная пешпардохт мекунед, 70% боқӣ мондаша то дом будшавия кам-кам ҳар моҳ супоридан мегиред дӯстони азиз, яъне то 1 сола тақрибан ҳар моҳ супоридан мегиред. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. сохтмони бино дар тарафи Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ қарор аст дӯстони азиз. бо транспорт мушкилӣ нест ва дар наздикии бино ҳам масҷид аст, ҳам мактаб, ҳам коллеҷи тиббӣ ва бо воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ ҳам мушкилӣ нест дӯстони азиз. ҳам бозорчаи фабрика, ҳам бозорчаи Ленинград ҳам дар наздикии бино ҳаст. чӣ саволе ки доред, чӣ пешниҳоде ки доред, чӣ вариантҳое ки доред, ба рақамҳои барои тамос занг занед, пурсон шавед дӯстони азиз. мегузарем ба дигар хонаҳо. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, ҷамъияти чоракорон дар ҷойгир аст дӯстони азиз. чоракорон кадоме надонад, ин поёнтар аз Зарафшон Зарнисор мебошад. ҳавлӣ иборат аз 4 сотиқ замин ва 7 дар хона, 2 такхона дорад. таъмираш миёна, ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, берунда дарунда ҷойҳошон ҳаст. метавонанд дарун накунанд. дар лаби канал ҷойгир аст ҷамъияти чоракорон ноҳияи Сино. нархи ҳавлӣ бошад 900 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. боз такрор мекунем, 4 сотиқ замин, 7 дар хона дар ҷамъияти чоракорон ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дохил мебошад. 900 000 сомонӣ, боз албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. барои ҳамин ҳатман аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. номерои соҳиби хона WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, рафта аз пеши ҳавлият дида савдо кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленинград ҷойгир аст дӯстони азиз. ду хонага мебошад. дар шашум ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 9 ошона иборат аст. масоҳати хона 49 метри квадрати мебошад дӯстони азиз. бинои аллакай бардоштагиянд.
иҷозати таъмир карданам ҳаст. дӯстони азиз, ҳоло бошад корҳои фасад рафта истодааст, дар гардиши Ленинград ҷойгир аст. хубии ин бино дар он мебошад ки назди раҳи калонда ҷойгир мебошад. нархи хона 259 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. дӯстони азиз, ду хонага 49 метри квадратӣ дар шашум ошёнаи бинои навастройка. хона коробка бе таъмир аст. иҷозати таъмир ҳаст. мерен, медроену таъмирашро аллакай оғоз карда метавонед. дӯстони азиз, бинои бардоштагиан ҳозир фасад шуда истанд, назди раҳи калонда ҷойгир аст. хонаи заминии фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Зарбдор, деҳаи Андаро қарор дорад. участка дорои 5 сотиқ замин аст. дӯстони азиз, балави раҳа тақрибан 50-100 метр мебошад. сорочна фурӯхта мешавад бо нархи 40 000 сомонӣ. боз момӣ надорад. балави раҳа қариб аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 66-64 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. 5 сотиқ замин дар деҳаи Андароби ҷамоати Зарбдори шаҳри Кӯлоб, ҳамагӣ 40 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. бинои фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Саховат, аниқтараш гӯем назди бозори Давлати Зафарда ҷойгир аст. дӯстони азиз, наздикии раҳи калон, аз раҳи калон то биноя тақрибан 150 метр мебошад. дӯстони азиз, наздик аст. худи бино, барои чӣ бино мегӯем ҳозир мефаҳмем. дӯстони азиз, худи бино дар 4 сотиқ замин ҷойгир мебошад. аз 2 ошӯна иборат аст. дар якум ошӯнаш 6 та гараж аст. дӯстони азиз, 6 та гараж ҷои таъмири воситаҳои нақлиётӣ мебошад. дӯстони азиз, дуюм ошӯнаш бошад 6 хона дорад. 5 та ҳуҷраи истиқоматӣ, 1 таи дигар нонвои хона. ҳамин гуна бинои фурӯшӣ ҳаст. дӯстони азиз, трансформатори алоҳида дорад. худи биноям дар назди нуқтаи тақсимкунии барқда ҷойгир аст. барои ҳамин бо барқ ва об мушкилӣ нест, доимӣ мебошад. ҳуҷҷатҳояш ҳамаш 100% аст. хубии ин бино дар он мебошад ки метавонед харидорӣ карда. дӯстони азиз, бениҳоят маблағи хуб ба даст оред аз ҳамин бино, чунки метавонед ҳар як ҳамон гаражи якум ошӯнаша ба иҷора според, аз ҳар як гараж даромад гиред ва аз ҳар як ҳуҷраи дуюм ошӯнашам метавонед даромад гиред, чунки ҳар як ҳуҷра алоҳида дар дорад ва метавонед ҳар якташа, ҳар як комнатая алоҳида ба иҷора според. дӯстони азиз, бениҳоят варианти хуб аст. ё ин ки метавонед худатон харидорӣ карда, худатон таъмир карда зиндагӣ кунед, ягон намуд тиҷорат кунед. дилхоҳ тиҷорате ки ба шумо махкул аст. хулас, вариантҳо бисёр мебошад. дӯстони азиз, навори ҳамин бино дар каналамон ҳаст. ман ссилкаша дар комментарияи видео мемонам, ҳатман дар омада тамошо кунед. ҳам суроғашро ба пуррагӣ фаҳмондагием, ҳам худи биноям нишондагием. бениҳоят варианти хуб аст барои одамоне ки мехоҳанд тиҷорати худро оғоз кунанд. ҳам хона ҳаст, ҳам чанд та гараж дорад. беҳтарин вариант ва назди раҳи калон мебошад. ҳатто метавонед дар ҳамон раҳи калон ягон табличка монед, ягон рекламаи табличка кунед ва бо мизоҷон, бо клиентҳо иншоаллоҳ мушкилӣ намешавад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 64 микрорайон, назди бозори Саховат. бино назди раҳи калонда ҷойгир аст. ду хонага бо масоҳати 78 метри квадратӣ дар нуҳумошонаи бинои навастройка. хона таъмир дорад. дӯстони азиз, нархаш бошад 647 000 сомонӣ, 61 000 доллар. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, албатта ки ҳама чизҳои дар кӯлӣ дар наздикии хона қарор аст. Саховат минтақаи машҳур мебошад, ҳама медонад. ҳамин назди бозори Саховатда ҷойгир аст. дӯстони азиз, назди раҳи калон. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, назди бозорчаи Гулистонда қарор аст. ду хонага мебошад бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар дуюм ошӯна. худи бино аз 5 ошӯна
иборат аст дӯстони азиз дар наздикии бино мактаб, боғча, беморхона, мағозаҳои гуногун мавҷуд ҳастанд. Дӯстони азиз, хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. Нархаш бошад 350 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷа барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. дӯстони азиз, хабар омад ки дар Федератсияи Россия суръати YouTube-ро бениҳоят паст кардагианд. бисёриҳо ҳатто даромада наметавонанд, YouTube тамошо карда наметавонанд. агар ба шумоям ҳамин гуна мушкилӣ бошад ки YouTube даромада намешавад, пас дӯстони азиз ба шумо метавонем тавсия додан ягон программаи VPN скачат кунед, через VPN YouTube тамошо кунед, ё ин ки дӯстони азиз метавонед ҳар як ҳамун блогер, ҳар як одамеро ки шумо дар YouTube тамошо мекунед, ҳар як таи ҳама одам Telegram канал дорад. аксарияташ метавонед ба Telegram каналошон обуна шавед. ҳамчун моям Telegram канал дорем дӯстони азиз. аллакай чандин солҳо Telegram канали мо ҳаст. чӣ хонае ки мо мепартоем дар ҳамон Telegram канал мо мемонемша, қатъи суратҳои ҳамон хонаҳо, ссилкаша дар ҳар як навор дар описания мондагием. дар ҳамин навор бошад, дар комментария мемонем ссилкаша. ҳатман даромада тамошо кунед дӯстони азиз. боз хубии он Telegram канал дар он мебошад ки ҳар як пост, ҳар як чизе ки мо мепартоем метавонед комментировать кунед ва прямой ба моям нависта метавонед. ҳар як комментариятона мо дар онҷа мехонем, хайтон суҳбат мекунем, гап мезанем. галасавое метавонед рӯй кунед, нависен, ҳама каса суҳбат мекунем. ҳар як хоҳишу пешниҳодҳои шумо қабул мекунем дар Telegram каналамон. ва боз дӯстони азиз, дар ВК видео ва Яндекс.Дзенам канал шудагием. метавонем просто ҳамон ВК видеое ки Яндекс.Дзен дароед поискда Дом Тиҷа нависен, иншоаллоҳ мебурад канали мо. даромада обуна шавед дӯстони азиз, то ки якдигаримона гум накунем, барои он ки фикр мекунем ба наздикии YouTube дар Россия ба пурраги маҳкам мекунанд ва маҷбур мешавем ба платформаҳои ВК видео ва Яндекс.Дзен гузарем. дар YouTube тақрибан 30-40% аудиториямон аз Федератсияи Россия мо тамошо мекунанд. лекин боз дар Instagram, Telegram, Facebook, TikTok дар ҳамон ҷоҳоям каналҳои худмона кушодагием дӯстони азиз. дар он ҷо бошад зиёда аз 90% боло ҳамашон аз Тоҷикистон тамошо мекунанд. барои ҳамин кадоме ки аз Федератсияи Россия тамошо мекунад ва мехоҳад моро гум накардан, ба Telegram каналамон обуна шавен, ба TikTok ҳамон метавонед обуна шудан ва ВК видео Яндекс.Дзенам кушодагием метавонед дар ҳамон ҷо даромада моро тамошо кунед, то ки якдигаримона гум накунем. ба ҳамин тамом дӯстони азиз, чӣ саволе ки дорен, чӣ пешниҳоде ки дорен дар комментария нависен. ҳама комментариятонро ҷавоб мехонем. то ҳадди имкон ба комментариятон ҷавоб медиҳем дӯстони азиз ва наворҳои нави моро тамошо кунед. як чандта наворҳои нав, чандта хонаҳои навро ҳамин ҳафтада пешниҳод кардем. хонаҳое ки 3 хонага, 4 хонага аз тарафҳои Саховат буданд, ҳамашон аллакай як рӯз ду рӯзда ба сабдо рафтанд дӯстони азиз. фақат якта вариант мондагӣ аз 64 микрорайон 4 хонага дар каналмон ҳаст. дар он тамошо кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.